ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд, таври ҳамагон воқиф мебошед, мо дар арафаи моҳи мубораки рамазон қарор дорем. дар асоси қарори маҷлиси маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон, соли равон моҳи шарифи рамазон дар ҷумҳурии тоҷикистон санаи 19 феврали соли 2026 оғоз меёбад. ҳоло мо ба барномаи аввалин дар соли 2026 ба муносибати моҳи шарифи рамазон ки ин барнома моҳи муборак ном дорад, сархатиби масҷиди ҷомеи марказӣ муҳаммад ибни башорои шаҳри панҷакент муҳаммад амин ғаффоровро даъват кардем. муҳтарам муҳаммад амин ғаффоров ба бинандаҳои азизу арҷаманд нахуст дар бораи мафҳуми рӯза, рамазон ва он фазилатҳое ки ба ин моҳ мансуб аст каме маълумот медодед. аввало ассалому алайкум. пеш аз ҳама мехоҳам барои ҳамагон бо ҳулули ба фарорасии моҳи шарифи рамазон табрикот гӯям ва барои ҳамагон тансиҳату бурдборӣ ва ибодати беҳтаринро таманна дорам. албатта моҳи рамазон умуман рӯза аз калимаи арабӣ саум аст, яъне ки сиём ба мазмуни луғавияш имсок, яъне боздоштани мутлақ аст. мазмуни истилоҳияш аз он иборат аст ки аз субҳи содиқ то фурӯ рафтани офтоб аз хӯрдан ва нӯшидан ва муқорабати ҷинсӣ кардан нафси худро боздоштан аст. инро мегӯянд рӯза. ва рӯзаи моҳи шарифи рамазон аз давраи ҳазрати одам алайҳиссалоту вассалом то ба хотамуннабиин ҳазрати муҳаммади мустафо саллаллоҳу алайҳи васалам пайғамбарҳо рӯза медоштанд. махсусан аввалин рӯзаро ҳазрати одам алайҳиссалоту вассалом доштагианд, чун аз шаҷараи мамнӯъ ки худованд манъ карда буд истеъмол намуданд, хӯрданд ва аз ҷаннат берун омаданд ва чандин сол дар тавба ва надомат буданд ва худованд амр кард ки рӯза дорад ва 3 рӯз рӯза доштанд, яъне рӯзҳои 13, 14, 15 моҳи қамарӣ. вақте ки гандума хӯрдагӣ буданд сиёҳчеҳра шуданд. вақте ки як рӯз рӯза доштанд андаки сафедӣ пайдо шуд. дуюм рӯз бо беҳтар ва сеюм рӯз яъне ба ҳолати пештара баргаштанд. яъне мақсад аз ин рӯза он аст ки инсон ба сабаби рӯза доштан аз гуноҳҳо пок мешавад. бинобар ҳамин дар дигар адён ҳам пеш аз дини ислом хоб рӯза вуҷуд дошт. масалан ҳазрати мусо алайҳиссалоту вассалом 40 рӯз рӯза доштанд ва яҳудиёни ҳозир 1 ҳафта рӯза медоранд ва инчунин насрониҳо ҳам рӯза медоранд. дар як рӯзи идашон рӯзи фасх аст, як рӯз пеш рӯза медоранд. ва дигар мисриёни қадим, румиҳо, юнониҳо, ҳиндиён ҳама ба шариати худашон рӯзадор буданд. инчунин дар дини ислом рӯзаи моҳи шарифи рамазон баъд аз 18 моҳи ҳиҷрат, баъд аз 10 рӯзи таҳвили қибла фарз шуд ва пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи васалам барои тамоми умматони худ ин фарзияти рӯзаро маълум карданд ва мардум аз ҳамун ҷониб мо шумо мусулмонҳо рӯзадор, тамоми мусулмонҳои рӯзи олам рӯзадор ҳастанд. ва рӯза рубъе аз имон аст, мегӯянд уламо. яъне агар ассаму нисфу сабр гуфтагиянд ва ассабру нисфул имон, яъне рӯза нисфи сабр аст ва сабр нисфи имон аст. бинобар ҳамин ё ин ки сеюм рукни ислом аст ки баъд аз намоз меояд. ва албатта манфиатҳои рӯза аз чӣ иборат аст? инсоне ки рӯза медорад пеш аз ҳама нафси ӯ ором мешавад. вақт аз он ки инсон гурусна бошад тамоми узвҳои бадани ӯ яъне сер ҳастанд. вақте ки нафси инсон гурусна бошад узвҳои бадан масалан чашм, даст, гӯш, ҳама узвҳое ки ҳастану вазифаи худро иҷро мекунанд сер мешаванд. вақт аз оне ки
инсон сер бошад, агар тамоми узвҳои бадан чӣ мешаванд? Гурусна мешаванд. онҳо амалҳои худро анҷом медиҳанд. бинобар ҳамин дар моҳи шарифи рамазон дар як ҳадисе омадааст ки сахттарин, саркаштарин шайтонҳо баста мешаванд. бинобар ҳамин дар ҳадиси дигар омадааст ки худованд эҳтиёҷ ба гуруснаю ташна будани мо эҳтиёҷ надорад. инҷо одами рӯзадор бояд ҳам аз ҷиҳати гуфтем ҷисмонӣ, ҳам аз ҷиҳати маънавӣ бояд рӯзадор бошад. вақт аз оне ки инсон рӯзадор мешавад, ӯ бояд ки чашмашам рӯзадор бошад, хоб гӯшашам рӯзадор бошад, забонашам рӯзадор бошад. яъне аз гуфтаҳои ношоиста, масалан дар ҳадис омадаги ки рӯзадорҳое ҳастанд ки мақсад аз рӯза доштани онҳо танҳо гурусна мондани онҳо асту бас. чун онҳо рӯза медоранд, дурӯғ мегӯянд. чун рӯза медоранд, ғайбат мекунанд. чун рӯза медоранд, касеро дашном медиҳанд. рӯза медоранд, касеро озор медиҳанд. махсусан дар оилаҳо мешавад, шояд таом дер шуданаш ё ки бенамак шуданаш ҳамин хона ба ғурбату ҷанҷол кардан дуруст нест. одами рӯзадор бояд ки ҳаматарафа, ин рӯза як мадрасаест, як дарсест ки инсонро тарбия мекунад як моҳ. чун неъматҳои худоро қадраш мерасад. масалан вақти аз оне ки инсон гурусна мемонад, қадри мискинҳо мерасад, ки қадри гуруснаҳо мерасад. як авлиёи худоро ривоят мекунанд ки дар ҳавои сард либосҳашро алоҳида карда нишастагӣ будааст. шахсе омад пурсон кард ки барои чӣ шумо дар ин ҳавои сард либосатона кашидед? гуфтанд ки аксари масокин либос надоранд, мехоҳам ки ҳолати онҳоро ҳис кунам. ё ин ки ҳазрати юсуф алайҳиссалоту вассаломро тамсил уламо мебаранд ки дар солҳои 7 соли гуруснагӣ ӯ хӯрокро кам истеъмол мекард, гарчанде ки дар нозу неъмат буд, худаш дар тахти подшоҳӣ буд, лекин чӣ кор мекард? хӯрок кам мехӯрд, ба хотири ин ки мискинҳоро фаромӯш накунад. бинобар ҳамин моу шумо имрӯз зарур аст ки вақте ки рӯза медорем, пеш аз ҳама бадгӯй набошем, ғайбатгар, дурӯғгӯ набошем, забони худро нигаҳ дорем, касеро озор надиҳем. ё ин ки агар касе бо мо агар ҷанҷол мекунад ё моро дашном медиҳад, ҳаргиз суханҳои қабеҳ мегӯяд, дар ҳадис омадааст ки пайғамбари мо саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, гӯяд ки инни соимун, ман рӯзадор ҳастам, ман рӯзадор ҳастам гуфта он шахсро таскин диҳад. домодаи муҳтарам, мо дар бораи баъзе паҳлӯҳои рӯза ва рӯзадорӣ, рафтору кирдори одамҳо ҷо сухан кардем. дар ҳамин моҳи шарифи рамазон шумо ба тоҷирону ба фурӯшандаҳо чӣ гуфтаниҳо ҳастед? зеро баъзан мо мебинем ки дар ҳамин моҳи шарифи рамазон баъзеҳо дидаву дониста нархҳоро дар бозор баланд мекунанд. албатта дар бораи соҳибкорону тоҷироне ки ҳастанд, албатта ҳамаи мо шумо мусулмон ҳастем. чӣ тавре ки дар боло зикр кардем, одами рӯзадор бояд ғамхори масокин, ғамхори фуқаро бошад, ки ин рӯзаи доштагии мо шумо дараҷанок бошад. баъзе инсонҳое ки ҳастанд, баъзе тоҷирҳо дар ҳадиси пайғамбар омадааст ки фуҷҷор ҳастанд, яъне онҳо дар рӯзи қиёмат бо ин амалҳое ки доранд, аз нарху наво истифода карда, аз моҳи шарифи рамазон истифода карда ки мардум ба хӯрдан эҳтиёҷшон мешавад, баъзан хариди гуфтем маводи хӯрока, меваҷотҳо, дигар равғану дигар чизҳо истифода карда дар моҳи шарифи рамазон баръакс тоҷирон бояд ки чӣ кор кунанд? нарха арзонтар кунанд, барои фуқаро, барои мискинҳо, барои мусулмонҳо нарха боло набаранд. дар ҳадис омада ки кадом касе ки дахолат мекунад дар бозорҳо барои боло рафтани нарх, ин гуна инсонҳоро худованд дар маркази ҳамун оташи дӯзах қарор медиҳад. бинобар ҳамин тоҷирҳое ҳастанд ки дар рӯзи қиёмат ҳашр мешаванд бо пайғамбарҳо, бо сиддиқҳо, бо шаҳидон. ин тоҷирҳое ҳастанд ки нарху наворо боло намебаранд, аз тарозу намезананд, ҳаққи мардум
намехӯранд, тақво доранд, аз худо тарсӣ доранд, дар махсусан дар моҳи шарифи рамазон ҳатман ин амалро анҷом додан дар кор аз тарафи тоҷирон ки барои мардум сабукӣ бошад. ин аҷраш дар охират барои ҳар як тоҷир иншоалло хеле азиму хеле бузург аст. муҳтарам муҳаммадамин ғафуров, таври мо дар оғоз иттилоъ додем, санаи 19 феврал, яъне моҳи шарифи рамазон шуруъ мешавад. тартиби ҳамин баргузории рамазон, вақти саҳархӯрӣ, вақти ифтор ва дигар муқаррароти ин моҳро каме шарҳ медодед. албатта имрӯз аз маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон тақвим муқаррар шудагӣ баромадагӣ фақат фарқияте байни масалан шаҳру ноҳияҳо ҳаст. фарқияти мо аз шаҳри душанбе 5 дақиқа аст. 5 дақиқа пас аз тақвими мураттаби гуфтем шаҳри душанбе, пас аз 5 дақиқа мо рӯзакушоӣ даҳанбандиро анҷом медиҳем ки иншоаллоҳ мо худамо тақвими панҷакиро дар ҳамин асос тартиб дода барои мардум пешкаш мекунем. дар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими ҷашну маросим дар ҷумҳурии тоҷикистон дар моҳи шарифи рамазон аз ҷумла барои ифтор ҳам баъзе тағйиротҳо ворид шуд. ҳамин аст? албатта тамоми мардуми рӯзадоре ки ҳастанд метавонанд ки ифторро ин гуна не ки ба тариқи пештара маърака кардаю мардумро даъват кардаю ки баъд сазовори ҷарима шаванд. албатта қонун барои ҳама қонун аст. қонунро бо риоят кардан кор аст. кадом кисе ки мехоҳад ки ифтор мана хонаи мусифидо ва мусифидои рӯзадор ҳастанд, беморхонаи рӯҳӣ ҳаст, беморхонаи рӯҳӣ ва хайру иҳсон кунанд, ҳамсояҳо ва инҳо ва агар метавонанд ки маводи хӯрока ё ин ки маблағи пулӣ ҳам сарф кунанд бо беҳтар мешавад. ин хуб аст ба фикрам, барои ин ки ҳоҷати ҳар як хонадонро худашон медонанд. баъзеҳо хӯрдан ва эҳтиёҷ надошта бошанд, ба либос эҳтиёҷ доранд. бинобар ҳамин кадом кисе ки мехоҳанд ифтор кунанд, бо ҳамин роҳ метавонанд ҳам соҳиби савоб шаванд, ҳам аз ҷарима озод бошанд. дар моҳи шарифи рамазон доштани рӯза ба киҳо воҷиб аст ва ҳастанд нафароне ки онҳо наметавонанд рӯза бидоранд? бале, рӯзаи моҳи шарифи рамазон барои одамҳои солим, тандуруст фарз воҷиб аст ва барои ононе ки бемор ҳастанд, чуне ки дар Қуръон худованд амр мекунад ки ононе ки бемор ҳастанд ё ки дар сафар ҳастанд, агар барои онҳо мушкилӣ боша эҷод шавад ва наметавонанд ки рӯза доранд ё ин ки беморияшон авҷ мегирад, метавонанд ки рӯзаашонро хӯранд ва пас аз моҳи шарифи рамазон метавонанд ки қазоҳояшонро доранд баъд аз сиҳат ёфтан ё ки аз сафар баргаштан. лекин ононе ки шайхи фонӣ мегӯянд, масалан мӯйсафедҳо, баъзе бемориҳои қанд ҳастанд ё ин ки баъзе бемориҳои меъда ҳастанд ки доимо онҳо истеъмол карданашон дар кор хӯрока ё нӯшока, инҳо бояд ки фидия диҳанд. инчунин маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар намудааст ки садақаи фитр имсол 7 сомонӣ аст барои ҳар як кас ва фидия барои он шахсое ки баъд аз моҳи шарифи рамазон ҳам рӯза дошта наметавонанд ба сабаби оҷиз будан ё ки беморӣ ё ки пир буданашон, инҳо метавонанд фидия диҳанд. як рӯз ба 14 сомонӣ мешавад, хоб 420 сомонӣ дар як моҳ. ҳамин фидияро ба ки додан мумкин аст? фидияро фақат кадом кисе ки рӯза дошта наметавонанд, онҳо метавонанд барои as-sadaqoti lil-fuqara'i wal-masakin, барои фуқаро, барои мискинҳо. анакунун фуқаро кистанд? Мискинҳо ҳастанд. Мискин касест ки хонаву ҷо дорад. агар ба ҳамтон нигоҳ кардан намегӯӣ ки ӯ гурусна аст ё ин ки эҳтиёҷманд аст, лекин ӯ гарчанде ки хона дорад, либоси хуб дорад, лекин эҳтиёҷманд аст, шояд қарздор аст, шояд ҳоҷати дигар дорад, як беморе дорад, фарзандаш бемор, як чиз дигар дорад ки инам мискин мешавад ки барои онҳо ҳам дода мешавад. хоб дар бораи закот дар моҳи шарифи рамазон аз тарафи маркази исломии ҷумҳурии тоҷикистон чӣ тавр муқаррар шудааст? имсол нисоби закот 64 000 сомонӣ муқаррар шудааст ки ин боягари инсонани яъне соҳиб нисоб кадом кисе ки агар 64 000 сомонӣ дошта бошад, соли гузашта ба фикрам 38 000 сомонӣ ҳам хем буд,
ҳозир баш шояд нархи тилло боло рафта, ҳисоби тилло ҳисоб мекунад 64000 сомонӣ агар касе дошта бошад, унро ба 40 тақсим мекунем 1600 сомонӣ мешавад. агар аз 64000 сомонӣ зиёд бошад, 500000 600000 миллион дошта бошанд, ҳамеша 40 ба тақсим мекунанд. ҳосилаш чизе ки баромад, ҳамина тақсим карда барои фуқароу мискинҳо диҳанд. иншоаллоҳ савобашро ноил мешаванд ҳамаша. муҳаммадамин ғафурзода, мана мо дар арафаи оғози фасли зебои баҳор қарор дорем. моҳи шарифи рамазон ҳам аз 19 феврал шурӯъ мешавад то 20 марти соли равон, то арафаи наврӯзи байналмилалӣ. мо метавонем дар ҳамин моҳи шарифи рамазон дар баробари доштани рӯза барои тозагӣ, ободонӣ, шинондани ниҳод ва сабзу хуррамгардонии диёрамон ҳам саҳм гузорем. бале, шахси рӯзадор мазмунаш он нест ки ман рӯзадор гуфта дар хона нишинад. ҳатман хеста мисол корҳои омодагӣ, кишту кори баҳориро кунад. барои он ки пештар ҳам бобоҳои мо, падарҳои мо дарав мекарданд, деҳқонӣ мекарданд, ҳамчунин рӯзадор буданд. бинобар ҳамин барои ободии хонаашон, барои гуфтем кишту кор, ҳатман бояд ки барои дарахшинондан омода бошанд. ҳам вақт тез мегузарад, ҳам намефаҳманд ки чӣ қадар кор кардану аллакай рӯз бегоҳ шудааст. бинобар ҳамин дар ин ҳолат соҳиби чанд дараҷа савоби баланд мешаванд. ҳам рӯзадор ҳастанд, ҳам меҳнат мекунанд, кор мекунанд, нафақаи аҳлу аёл мекунанд. ҳар луқмае ки зан ва фарзанди мо мебардорад барои мо савоб аст. таври ба ҳамагон маълум аст, имсол 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аст. як ҷашнвораи хеле фархунда аст ва ба ифтихори ин санаи фархунда дар шаҳру деҳоти панҷакенти бостонӣ низ корҳои ободониву созандагӣ вусъат доранд ва ман умед мекунам ки мардуми шарифи панҷакенти бостонӣ низ дар ободу зебо сохтани диёрамон аз ҷумла сабзу хуррамгардонӣ саҳми хишро мегузоранд. дар ин самт масҷиди ҷомеи марказӣ, дигар масҷидҳо ҳам мардумро тарғиб мекунанд. мо пайваста дар намозҳои ҷумъа ҳамчуноне ки пешвои миллат дар паём пешниҳод намуданд ки ҳар як шахс аз хонаи худаш сар кунад, аз маҳаллаю аз кӯчаи худаш сар карда ободониба саҳмгузор бошад. бояд ки деворҳои афтодаро таъмир кунанд, хуб рангу бор кунанд, тоза кунанд, ҷӯйборҳоро тоза кунанд. баъзан баъзе ҷӯйҳоро дида мешавад бисёр ифлос ҳастанд. баъзеҳо гуфтем мағзобаю дигар чизҳо ифлосиҳоро мепартоянд ки аз нигоҳи шариат ин нодуруст аст. дар ҳамин гуна инсонҳое ки партовҳошонро дар даруни ҷӯҳо мепартоянд, дар каналҳо мепартоянд, дар се лаънат гирифтор мешаванд. яке лаънати худованд, дуюмаш лаънати фариштаҳо ва сеюмаш лаънати мардум. ҳар шахсе ки ин ифлосиҳоро мебинад ба партофтаи ӯ, кадом кисе ки ӯро партофта ӯро лаънат мекунад. бинобар ҳамин гуфтем дар исломам анназофату минал имон, яъне покизагӣ, оростагӣ ин аз имони мусулмонӣ аст ки инсон бояд бандаи мусулмон аҳсину либосакум, пайғамбарам гуфтанд либосҳои беҳтарин пӯшед ва ҳавлию ҷойҳотонро покиза кунед, муаттар бошанд, гулҳо шинонед, дарахтҳо шинонед ки ба монанди биҳишт бошанд. дар охири барномаи моҳи муборак ба бинандаҳои арҷуманди телевизион чӣ андешаву мулоҳизаҳо доред? албатта барои ҳамагон пеш аз ҳама саломатии тандурустӣ ва дар ин моҳи шарифи рамазон ҳарчи бештар худотарсӣ ва ба хайру эҳсон даст задан, дасти ятимон гирифтан, дасти бечорагону бевазанон кӯмак кардан, ин албатта аз хислати беҳтарини ҳам инсоният ва ҳам мусулмонӣ мебошад. барои ҳамагон саодати дунё ва охиратро таманно дорад. бинандаҳои азизу арҷуманд, дар поёни барномаи моҳи муборак ман ба сархатиби масҷиди ҷомеи марказӣ ба номи муҳаммад башоруи шаҳри панҷакен муҳаммад амин ғафуров барои як мусоҳибаи хеле пурмуҳтаво дар арафаи моҳи шарифи рамазон арзи сипос мекунам ва ба ҳамаи шумо тансиҳатӣ, хонаободӣ ва як моҳи муборакро таманно дорем. саломату сарбаланд бошед.